Салом алейкум, дӯстдорои барномаи Қутии хатарнок. Имрӯз бигем дуюм барномаи съёмка мекунем ва қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо яке аз харизматичный реперое ки бигем недооценённый, мақсад пацане ки ҳами бигем бесаводии мухлисо ва нофаҳмии мухлисо бигем дил шахсият кардагай дар барномаи Қутии хатарнок омадагай Шахи Реке Шаҳриёр Хезе Авлод. Ва Шаҳриёр, пеш омадани ман ҳам гапа гуфтӣ, гуфтӣ ки медонам ки ҳам чизои чиям резиниям нек мо тура ваъда метем ки имрӯз чизои резинӣ нест, қурбақарам нест, шитоби хеле тараканам нест, чизе ҳаста ки реально мумкин ки ту да камтар хатар расонад. Ту выбор надорӣ ба ғайра иштирок кардан. Ту ду вариант: ё иштирок мекунӣ, ё иштирок мекунӣ. Кадомша интихоб мекунӣ? Вариант. Чӣ эҳсосота? Аки жада агон ҷондор пондор шума ҷондор ӯ бозӣ ам аст. И пластмасс мешид, хай кам. И ҷондор, и ҷондор. И ман наметонам, бахто қасам, намедонам амо чӣ кор, чӣ хатар дора. Ами гуфт мара ҳам номи ҳам ҷондора гуфтум, бача, ӯ зарар дорад. Гуфт, ака, ӯ майда чӣ намедонам, майда, мақсад ҳам ҷондора сину соли майда шай, фаҳмидӣ? Хай ки ягон чи шидем, ҳеҷ гап надора. Хай ту дарои ва мо бегоно дар фаҳм ки ҳам ҷондорам ман нест барои бегоно. Боқӣ саломат бошед. Шаҳриёра мебарем пеш қутии хатарнок. Кадоме ки хоҳиши иштирок кардан дорен ва ёдовар мешавам ки приз 50 сомонай, ҳичи нестай, медрори диста 50 сомона мегирӣ. Кадоме хоҳиши иштирок кардан дора, дар канали Авлод Медиа, дар Инстаграм Авлод Медиа нависен, мебурӯяд, директ нависен ки мо хоҳиши иштирок кардан дорем ва мо шуморо иншолло ки интизорем дар барнома. Дар майдони қутии хатарнок Шахер меояд. Шахер хича ганда гладиатор гирифт, даоҷа тема кард. Ман хиёл кардам ки ҳами Спартак, ҳами Шахерай. Не ки Шахер рози ту ай қитии мо да чизе ҳастай бини мерини, барое ки инай одаме ки оз дидести талха палхаш кафид дар барнома. Ихеян амуд омадасти, камто резки даста пир мекунӣ, угадать мекунӣ. Ани метавонӣ иштирок накунӣ, 20 сомон бигирӣ, иштирок кунӣ, 15 сомон. Ла чӣ буду? Сарсима нашаша. Ёжикай. Ёжик. Чия, бро? Ту фаҳмидум, ҷайра, ҷайра ёжика. Сад сумот ҳафта бояд бигирӣ ку. Оста оста, спокойно, саросма нашта. Нагаза ту. Бечора, блядь. Лағанат ё хура. Хай маура ғам надеста, ма сун кофтестам. Сун да ҳамуҷа. Сун набошад мешава. Нака, нака, нарас ҷайраймона. Шаҳриёр яке аз иштироккунандагони фаъоли барномаи мо ҷошта угадать кард. Ҳама барномаи калтатарини қутии хатарнок тамом, тамом, уйку, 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 сум дар дисти мо. Ин сибия, ин сибия. Ай сибия бинеш, ҳеҷ гап надорад. Бечора. Сумрум нестам. Бечора. Чӣ зай? Девона валла. Натарсидӣ? Бояд мо Аввала тарсидем. Аввала тарсидем. Э, ма 10 минут қариб доду бой кардам. Чиро ман аввал қабидам, гуфтам, эй, чина, чина, яке ҷуби аки шоши. Yes. Барномаҳои оянда да мо гуфтесем, ку бояд дар чизои туфта монем, бояд ҷонона файрод кунем барномада. Ноза файрод кунем. Ноза файрод Ноз кунем. Метарса, ноза файрод. Доди худоро файрод кунем бояд. О, доди худо. Доди худо биё. Саломат бошем. Чи ҳайвонота ку? Беҳтарин барнома. Доди худо бой ҳайвон айту метарсаон. Зинда бошем, паҳотон ба худо, то барномаи оянда.